Салом алейкум, мардуми ғариби тоҷик. Номи ман Аюб. Як минута мара гӯш кунед. Аз ман як гуфтам: эҳтиёт ними ҳаёт аст. Ответ и МВД Российской Федерация уже дӯсти мада ҳаст. Насиб боша, рӯз сешанбе эфирда мемонем, як ҷоя минияи хмона гап мезанем. Аризаи моро қабул карданд ба қонуну қоидааш. Ҳамватанони азиз, ай пушти дусе шакал, дусе беватан просто так депортация нашен, просто так пушти панҷара нашен. Дӯстон, ҳамватанони азиз, фарзандони модар падартон мегӯм, як фикр кунед, фикр кунед. Аризаи мо именно барои эфирое ки ҳаст, дусе канале ки именно группаи бисёр экстремистҳо, ин наҳзатиҳои террористои запрещено дар Российской Федерация. Гӯш кунед хушрӯ, мардуми ғариби тоҷик. Бисёриҳо занг мезанӣ: «Исоқов Аюб, тамоми документ доштам, мара визама маҳкам карданд, айбайн ду амиса гузашт, лекин ман наметавонам рафта». Лекин вақте ки ман шуморо саволтон метавам, яхе группаҳоро номошона мегирам, хаб мекунед, лекин баъд мегӯед, ки ҳо, хай, як хатогӣ кардем. Барои ҳамун дар охири гапон чӣ гуфтанӣ ҳастам? Аз пушти кортон шед, ҳамватанони азиз. Ин шакало кӣ ҳастанд? Видеоро тамошо камаша медонӣ, кӣ ҳастанд ин шакало. То эфира, эҳтиёт ними ҳаёт.